салом дӯстони меҳрубон ва хуш омадед ба барномаи сархати рӯйдодҳо. имрӯз 15 август аз ёфт шудани ҷасади бонкдори шинохтаи тоҷик баъди 2 моҳ ҷустуҷӯ мегӯем. масъалаи пардохти нафақаи муҳоҷирони корӣ дар русия ҳал шуд. ҳалокати даҳҳо нафар дар доғистон дар таркиши нуқтаи фурӯши маводи сӯзишворӣ ва оташ задани 2.5 миллион сомонӣ аз ҷониби хазинадори як ширкат дар душанбе. хабарҳои дигар низ ҳаст. ҷасади Шӯҳрат Исматуллоев муовини раиси Орион Бонкро пайдо карданд. Юсуф Раҳмон достони кӯли Тоҷикистон рӯзи 15 август зимни нишасти хабарӣ гуфт, ҷасади бонкдор рӯзи якшанбе дар ҳудуди шаҳри Панҷакент ёфт шуд. Шӯҳрат Исматуллоев тақрибан 2 моҳ пеш рӯзи 23 июн дар Душанбе аз ҷониби афроди номаълум рабуда шуд. достони кӯл гуфта буд, гумонбарон Исматуллоевро бо азобу шиканҷа ба қатл расониданд ва баъдан ҷасадашро ба дарё партофтанд. Юсуф Раҳмон дар нишасти хабарӣ гуфт, дар ин ҳодиса 16 нафар даст доранд ва 13 кас боздошт шудаву 3 тани дигар дар ҷустуҷӯ мебошанд. бинандагони азиз, ҷузъиёти ин мавзӯъ 4 соат баъд дар гузориши муфассале дар барномаи Ахбори озодӣ тақдими шумо мешавад. ҳукумати Тоҷикистон созишномаеро бо Русия тасдиқ кардааст, ки муҳоҷирони тоҷик дер боз интизораш буданд. созишнома байни Оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи Тоҷикистон ва Вазорати кору ҳифзи иҷтимоии Русияро раиси ҷумҳурӣ Эмомалӣ Раҳмон охири моҳи июн имзо кардааст ва як нусхаи он рӯзи 15 август ба дасти Радиозодӣ расид. дар ин қарор аз мақомоти Тоҷикистон хоста шудааст, ки қарордоди ҳамкорӣ дар бораи таъмини ҳаққи бознишастагӣ байни Тоҷикистону Русия аз моҳи сентябри соли 2021-ро мавриди иҷро қарор бидиҳанд. интизор меравад бо ҳукми иҷро гирифтани созишнома ҳар муҳоҷири корие, ки дар Русия андози иҷтимоӣ мепардозад, бо расидан ба синни бознишастагӣ нафақа бигирад. Тоҷикистону Русия сари ин созишнома баҳси зиёде доштанд, чун мақомоти тоҷик мехостанд Русия пули нафақаро ба Тоҷикистон бидиҳад ва кишвар худаш пулро ба муҳоҷирони бознишаста тақсим кунад. Русия ба ин шарт розӣ набуд ва мехост худаш нафақаи муҳоҷиронро пардозад. бисёре аз муҳоҷирони кории тоҷик, ки дар Русия солҳои дароз кор карданд, баъди расидан ба синни нафақа аз Русия ҳаққи бознишастагӣ намегирифтанд. теъдоди қурбониёни таркиш ва оташсӯзии ваҳшатнок дар як нуқтаи фурӯши маводи сух дар ҷумҳурии Доғистони Русия ба марзи 30 нафар расидааст. вазорати беҳдошти Доғистон гуфт, ки дар байни ҳалокшудагони таркиш рӯзи 14 август дар шаҳри Махачқала, пойтахти Доғистон, 2 кӯдак низ ҳаст. 50 тани дигар дар ин фалокат маҷрӯҳ шуданд. сабаби оташ гирифтани нуқтаи бензинфурӯшӣ маълум нест, аммо бино ба гузоришҳо аввал бинои маркази таъмири мошинҳо оташ гирифтааст ва сипас ба нуқтаи маводи сӯхт расида сабаби таркиш шудааст. дар Доғистон ба сабаби гиромидошти ёди қурбониён як рӯзи мотам эълон карданд. шумо сархати рӯйдодҳоро тамошо доред. додгоҳи Украина як афсари баландрутбаи собиқи хадамоти амнияти миллии ин кишварро бо гуноҳи хиёнат ба ватан, нигаҳдории ғайриқонунии аслиҳа ва қасди куштани вазири собиқи умури дохилӣ ба 12 соли зиндон маҳкум кардааст. достони Украина рӯзи 14 август хабар дод, генерал-майор Валерий Шайтонов, ки соли 2020 дастгир шуд, ҳамчунин ба таҳрезии суиқасд ба ҷони Арсен Аваков, он замон вазири умури дохилии Украина, ва Одам Осмаев, як фармондеҳи чечен, гунаҳгор дониста шуд, ки ӯ ҳамроҳи сарбозони украинӣ ба зидди ҷудоиталабони таҳти ҳимояти Русия дар шарқи Украина меҷангид. дар Душанбе як сокини 38-солаи пойтахтро бо гумони қасдан оташ задани 2.5 миллион сомонӣ дастгир карданд. вазорати умури дохилии Тоҷикистон дар барномаи телевизионияш гуфт, Муҳаммад Шариф Ҷураев, ки ба ҳайси хазинадори ширкати Амега Фудс кор мекардааст, беш аз 1 миллион сомонии корхонаро ба манфиаташ истифода карда, рӯзи 1 август бо мақсади пинҳон кардани ҷиноят маблағҳои боқимондаро, ки ҳудуди 2.5 миллион сомониро ташкил медод, бо мақсади гӯё ба бонк супоридан ба мошини худ бор намудааст. сипас ӯ дар яке аз кӯчаҳои пойтахт ба рӯи халтаҳои пур аз пул бензин пошида мошинашро оташ мезанад. айни замон нисбати дастгиршуда парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст.
дар мулоқоти президенти тоҷикистон бо як мақоми олмонӣ ҳамкориҳои иқтисодӣ бо ин кишвари аврупоӣ баррасӣ шудааст. Ба навиштаи вебсайти президенти тоҷикистон Эмомалии Раҳмон рӯзи 14 август бо намояндаи вазорати ҳамкориҳои иқтисодӣ ва рушди олмон Нилс Аннен имкониятҳои ҳамкориро миёни Тоҷикистону олмон матраҳ кардааст. олмон як кишвари муҳими узви Иттиҳоди Аврупо аст, вале бо вуҷуди даҳо созишномаи ҳамкорӣ имзо шуда доду гирифти миёни ин ду кишвар ночиз мебошад. Тоҷикистон умедвор аст дар сурати имзои созиши GCP+ ба тиҷорати бо имтиёз бо Иттиҳоди Аврупо дастрасӣ пайдо мекунад. Аммо як шарти қабули Тоҷикистон ба ин барнома риояи ҳуқуқи инсон аст ки дар ин замина душанбе бисёр танқид мешунавад. Вала фурсатест барои эълони қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон ки аз ҷониби Бонки Миллӣ таъин мешавад. Имрӯз арзиши рубли русӣ боз ҳам поинтар рафта 1000 рубли 108 сомониву 50 дирҳамро ташкил медиҳад. $1 10 сомониву 96 дирҳам ва 1 евро бошад 11 сомониву 95 дирҳам нарх дорад. Ташаккур дӯстони меҳрубон ки то ин лаҳзаи барномаморо тамошо кардед. Соати 18 бо вақти душанбе барномаи ахбори озодӣ дорем. ёдатон наравад азизон. То он дам барори кор.